ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, саломатиётон хубай, настренотон созай. Имрӯз чӣ хеле десем барои шуморо бо як навори нави дига тайёр кардем, леки бисёр видеои хубай бардуру. Хубиш дар чия? Мисол заминҳои арзон ҳастай, хонаҳои заминӣ ҳастай, квартираҳои арзон мешава. Марҳамат видеои имрӯзаро то охиша тамошо кунен. Аз ки ҷое ки мисол хона, замин, квартира нестай, дар комментиара бинависен, ман насиб иншоалло арзонтар ёфта барои шуморо реклама мекунам. ва бардуро касе ки хонаҳай, мошинай, чизе барои фурӯш дорен, метавонен ки дар инами рақамҳо танҳо дар WhatsApp бинависен. мо дар видеоҳои оянда насиб боша бардуро чизе рӯӣ мекунем, реклама мекунем. ва ҳамун як дона лайки беплаёто наброрен, касе меҳмонен подписатсия кунен, битонен ҳамин видеоро дига сайтҳоятонда поделитсия кунен, бо мо хеле хурсанд мешем. Ана ки мерем. дӯстони азиз, ана ки навора сар кардем, бо диққат хушрӯяка гӯш кунен. ини хонаи десем бардуро дар видеои пешина ана нархша мисол хато гуфта будем, нархша ашифка карда будем. оз дар ин видео мегӯем ки нархш чанда, хушу гӯш кунен. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи гравзавод да будай, ана 3,6 сотиқай бардуро, хай қариб 4 сотиқ бигем мешава. 4 дар хона, як калидори 10 метра дора, ремонтш, шкатурш, мантаи свеча гузарондагиян, стяжкаи полша кардагиян бардуро, ҳоҷатхона, ҳамом ҳаст, ову свет дора, овушам бардуро ови шаҳриям доштай. пастайни мақсад кор мекуна ову светш, ана гирди хона маҳкам, нархша $30,000 гуфтесай, ба сомонӣ ҳисобш кардем, 338,000 сомонӣ мешава бардуро. арзон ҳам мешава ё ба квартира дар шаҳри Душанбе ҳам боша алиш мекунем. ина номерои телефонаш занг бизанем. дӯстони азизам, ин замине десен қарор дорад дар ноҳияи Қамсангир, тарафи Махтумқулӣ, кӯчаи Аҳмадобод да будай. 10 сотиқ заминда фундаменти 4 дар хона ва як калидораш рехтагияй. ду девора бардуро, мисол ду девори дигаша чӣ хеле десен девори хонара вардоштагиян, ову свет ҳаст, даруни қишлоқай, ҷои ободай, мардум зиндагӣ кардесан бардуро. ҳуҷҷатош 100% нархша 60,000 сомонӣ мега. бардуро соҳиби ҳамин заминда срочни пулш дар корай. бори дигар мегӯмтон ки 10 сотиқ замин дар ноҳияи Қамсангир нархш 60,000 сомонӣ мега. ина номерои телефонаш, маълумоти бештара да ҳамин рақамҳо занг бизанен, замини арзона бихарен. нархи соза ине ки оз бо видеош кардагия бардуро, мисол ине бародар гап мезана, бо мисол хушрӯяк шумода мефаҳмонад чӣ хеле замин. гӯш кунед. салому алайкум. ин замини мо замини фурӯшӣ аст. хеле бо нархи хубу арзон мефурӯшем. ин заминша агаротш не агаротша. инҷа боғша нею ниҳола ҳастанд. сабаби чанд қана будан мон. ниҳоби о мондаги нигоҳбӣ накардем. инҷа бози роҳат шундаги кинҷи симочка шундаги инҷаш. ин ҷавон меемрӯзи война ё хонаҳо монанд. даруни қишлоқ аст. ҳамсояҳо зиёд ҳастанд инҷо. ина ҳамсояҳои ду пара ҳамсоя ҳастанд. ина ҳамсояҳо ина фундамени русский баняй. ина хона 4 дар хона ҳаст, калидор катӣ. ина фундамениш 60 дачилай. хеле фундамени бахуват аст. деволои нағз ҳастанд. мобайни қишлоқай. ин агаротҳо монанда инҷа бо ҷои говчаро дорем. ина моло рафтаистанд. метавонем ки бо нархи хубу дастрас иншоалло соҳиби хонаи хуб гардем. ина ҳамсоя ду тарафа ҳамсоя аст. инҷа траншет карда мешава. ина траншет карда мешава, агарот карда мешава. марҳамат кунед. дӯстони азизам, ҳам як дона лайки беплаёто наброрен, касе меҳмонен подписатсия кунен. ҳозир хонаҳои заминиро қатъи заминои фурӯшӣ гап мезанем, баъд квартираҳода мегзарем бардуро. дӯстони азиз, ана хонаи хушу гӯш кунен. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, 8 сотиқ заминда ду дархона кардагия, як калидори майда дора, як калидори калон дора. верам подвал доштай, документоша ҳамаш 100%, нархш 125,000 сомонӣ мега, бо арзонам мешава. харидорои аниқ занг бизанен гуфтагия бардуро. ина номерои телефонаш, дига маълумотоша шумо метавонед ки да ҳамин рақамҳо занг бизанен.
бардорои азиз мегзарем ба хонаи навбатӣ. ин хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ павароти Ленинград, посёлкаи Коммунизм, кӯчаи Шафақ нависагияе. Двухэтажни коттедж нависагия бардоро времянка меҳмонхона отделни дора. Нархиш договорной гуфтагия бардоро, яъне ки бо маслиҳат ана занг мезанен, нархи хонара мепурсен. Хулоса маълумотиш камтарай, да ҳамин рақамҳо занг бизанен. Мисол номерои Тоҷикистон ҳам астай, номерои Россия ҳам астай, маълумоти бештара мегирем. дар ноҳияи рӯдакия бардоро занг бизанен, ҳамаи маълумота бигирен. дӯстони азиз, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Левакан, пештара Сарбан. соҳиби хона гуфтагия ки хонаи назди ҳавлегӣ 8 сотиқ замин, фундаменти сарай, анҷомхона, забори гирди хона рехтагиай, хона бардоштагиай, кришаш задагиай, абделка мекунӣ, тамом мисол медрои зиндагӣ мекунӣ, ов дора. адрес шаҳри Левакан чихеле гуфтам, деҳаи Нурафшон. алиша мешава ба мошини майда. нархиш 65 000 сомонӣ мешава бардоро, арзон ҳам мешава. чихеле гуфтам, алиша мешида ба мошини майда. ина номерои телефонаш, маълумоти бештара занг бизанед. дӯстони азизам, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз. 12 сотиқ заминда 4 дархона кардагия бардоро. 12 сотиқ заминаш мисол калони хушрӯ, 4 дархона. соҳиби хона мега ки хонаҳо коробкай, ана хай камтар ремонти миёна ҳам доштай мешава бигем. 12 сотиқ замин ана фурӯхта мешавад дар ноҳияи шаҳри Туз, тарафи 44 чашма, 600 метр ана поёнтар. 3 комната дора, кухни, баня, ана ҳамаш дар Дроншай нависагия. нархиш 135 000 сомонӣ мега, бо арзона мешава. занг бизанед. дӯстони азизам, мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза. ана квартираҳои фурӯшида гузаштем бардоро, бо диққат гӯш кунен. ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Роғун. духонага дар 9 этаж қарор дорад, 60 квадратни метр, дар шаҳри Роғун, дар центрш будае. домои пешинае бардоро хона ремонт кардагиае. соҳиби хона мега ки ана духонагай квартира дар шаҳри Роғун срочни мефурӯшемша. нархиш 135 000 сомонӣ мега бардоро, арзона мекуна, алиша мекадае. гуфтагӣ нест хай ба чӣ алиш мекунам бардоро, мисол ё 135 000 сомон мехаренеш, ё мисол алиш мекунем ба ягон чӣ. духонагай дар шаҳри Роғун. занг бизанед. бисёре вақт менависем ки аз шаҳри Душанбе ягон квартираи арзон биёбем, бардоро ина квартираи арзона айдаст натен. хушрӯ гӯшинен. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, духонага дар 1 этаж қарор дорад, 40 квадратни метр, райони Фирдавсӣ, дом новостройка, хона ремонт кардагиае. соҳиби квартира мега ки ана адрес шаҳри Душанбе, поёни Корвон, раҳи Гранзавод, 1 этаж, духона. нархиш 190 000 сомонӣ мега бардоро, бо арзона мешава. маълумоти бештара бардоро занг мезанен, мепурсен. хоб дӯстони азиз, ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Бустон, пештара Чкалос будае. як хонага дар 1 этаж қарор дорад, 35 квадратни метр, райони Чапаева нависагиай, шаҳри Бустон, пештара Чкалос. хеле гуфтам, ана домои пешинае бардоро хона мисол нав ремонт кардагиае. соҳиби квартира мега ки ана баъди ремонт ҳама мисол нав кардагие. нархиш 175 000 сомонӣ мега. шаҳри Бустон, пештара Чкалос бардоро, як хонагай 175 000 сомон мега, бо арзона мешава. марҳамат, занг бизанед. сони азиз, мегзарем ба 10 эълони имрӯза. касе меҳмонем бардоро подписатсия кунен ва ҳамият доналайки бепалам аётон набурорен. бисёри бардоро менависанд ки аз шаҳри Бохтар ягон квартираи арзон биё, бардоро ина квартираи арзон. як хонага дар 3 этаж қарор дорад, шаҳри Бохтар дай, пештара Қурғонтепа. як хонага дар 3 этаж қарор дорад, 33 квадратни метр, домои пешина, хона без ремонт.
хай мегири бардро мисол як кам тарак ремонтш мекунӣ ва метрои зиндагӣ мекунӣ шаҳри бухтардай нархиш 155 000 сомонӣ мега бардро арзонам мекуна харидоро занг бизанед. дӯстони азиз, хаста набошен. мегзарем ба квартираи навбатӣ. квартира десен қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. бисёртам нависта будем ки аз шаҳри ваҳдат ягон квартираи арзон биёв бардро ана як хонага дар 1 метраш қарор дорад 40 квадратный метр домои пешинаи хонара нав ремонт кардагӣ будиан. соҳиби квартира гуфтагиае ки ана мефурӯшемша ҳамаш 100%, дига маълумотоша ба телефон мегирен. дар иҷа маълумотш бардро камтарак навистагиае. хай занг мезанед мепурсед. нархиш 160 000 сомонӣ ай. як хонага дар шаҳри ваҳдат бардро чихеле гуфтам 160 000 сомон. занг бизанед. сони азизи квартира десен қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, се хонага дар 2 метраш қарор дорад 57 квадратный метр, шаҳри Ҳисор, райони Шарора будай бардро домои пешинаи хона ремонт кардагӣ ай. соҳиби квартира мега ки ана дом бардро дар сентри шаҳри мисол дар сентри ҳамин Шарора будай якм домай ана 2 метажда ай политехникам то Шарорара я 7 километр дуртар будай. мактаб, магазин, мисол детсад ҳама наздик ай. нархиш 165 000 сомонӣ мега. се хонагае бардро дар шаҳри Ҳисор, райони Шарора 165 000 сомон. алиша мешава арзонам. занг бизанед. дӯстони азизами буд навори хона, замин, квартираҳои имрӯза. касе то охири видеоро тамошо кард дар комментария рақами 1 гап нависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро қатима тамошо кардем. ва агар видеои имрӯза шуморо маъқул шуда боша, ҳам 1 дона лайки бепала бичқен. касе меҳмонем бардро ҳатман подписатсия кунед то аз наворҳои нави мо бохабар бишен. бардро лайкҳоро бичқен битонен ҳамин видеоро дар дигар сайтҳоятон поделитсия кунен. мисол бо мо хеле хурсанд мешавем. ярӯзпас дурӯзпас барои шуморо наворҳои хуб мекунем. ва бардро аз ки ҷое ки хона, замин, квартира дар корае дар комментария бинависед. ман ҳастим иншоалло арзонтар ёфта барои шуморо реклама мекунам. раҳмат барои дастгиритон. то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша. хайр.